ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 4 декабри соли 2021 1000 рубл 153 сомонӣ 10 дирам, $100 1129 сомониву 17 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 45 000 сомонӣ сар мешаванд. Вариантҳои хуб аз ҷойҳои нағз бисёрай. Чӣ хонае ки шумо аз мо хоҳиш кардагӣ будед дар комментария ҳамаша ёфтему имрӯз пешкаштон мекунем. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кора. бисёри бад гап намезанем, рафте. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 5 дар хона, 1/3 сотиқ замин, 2 этажа ҳавлӣ мебошад. ҷойгир аст дар тарафи поёни корвон, лави раҳ, кӯчаи роҳи нав. нав сохта мебошад, ремонтош навай, 2 этажа чӣ хеле ки гуфтем, плюс подвал. полни таги хона подвалай, 35 квадратаи подвалош. обши хона 95 метри квадратӣ. нархаш 400 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ва дӯстони азиз, хона кредит ё ки алишам намешавад, фақат савдо, фақат наличка. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабус, баъди Тахтабозор қарор дорад. якум кӯчада, об дорад, свет дорад, 3 сотиқ замин, ҳуҷҷатҳош 100%. хонахари аниқ занг зан. боз дорем хонаҳои арзон, соҳибуш мега 2 дар хона дорад, 3/4 ва 5/3. марҳамат, нархаш савда мешавад 45 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай, WhatsApp доранд. ва дӯстони азиз, ҳамин соҳиби хона боз як хонаи дигар дорад. ин хона бошад боз дар Уртабуз ҷойгир аст, 3 сотиқ замин, пеши мактаб, духтурхона мебошад. об 5 соат ҳар рӯз ҳаст, свет дорад. хона ремонт рафтестай, бо сифати хубай. ва ин суратҳое ки дар рӯи экран мебинед тамошобинони азиз, ин хонаи тайёр нест, ин фақат макети хона, яъне плани хона. свет дорад, чӣ хеле ки гуфтем, ремонт рафтестай, бо сифати хубай. размерҳои хонаи мондагиём марҳамат. забор, дарвоза, ҳоҷатхона дорад. хонахари аниқ занг зан, ними пул шатия, тайёр шава, мондагиша баъд метия. бародаро беҳуда ғам натиҳед, мо хона фурӯшем, мегӯяд соҳибуш. рақамош дар рӯи экранай, нархи иш бошад 90 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ, пештара Московский, совхози Ангурбоғ, дар рӯ ба рӯи дарвозаашда. нархи хона 90 000 сомонӣ мебошад. 8 сотиқ замин, 2 дар хона, бо веранташ, хонаҳо беремонт. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка. хона пад абои ремонтош тайёрай, ҷойгир аст дар гипрозем, аниқтараш чимтепада. дар доми 4 этажа ҷойгир аст дар дуюм ошёнаш. нархаш 156 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, дар Болошаҳр, Роғониё меган, наздикии 9 километри шаҳри Душанбе. 2 этажа меҳмонхона 10/3 дорад, веранд 10/270, подвал. 2 дар хона, хати верандтош ремонт хати, ваннаҳош дурунда 27 метр, времянка, ошхона, анҷомхона, 2 та ҳоҷатхона, 2 та ванна берунда. дар 6 сотиқ замин ҷойгир аст. мактаб дар наздикиш, магазин, свет, об дорад. зиндагӣ карда мешавад. хона 14/14 мебошад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, дар ҷамоати Қадриддин Ғиёсов, деҳаи Рудакӣ, 10 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидоруш. 2 та хонаи времянка дорад, кухни, аловхона, навес, баня, ҳама чӣ тайёр
ва дар беруни хона ҳаст. боз дар ҳавлӣ качайка кардагием, то кришара тирезаҳои пластикиҳай свет ҳамавақта ҳаст, нархаш бо маслиҳат мебошад. об дар берун ҳаст, боз дар хона качалка ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Сомонӣ, ҷамоати Шаҳрак. ин хона дар маркази ноҳияи 20 сотиқ замин, 11 дар хона, ҳамоми замонавӣ дорад. хонаву ҳама чӣ доранд, дута кондитсионер, газ, мебел, ҳама чӣ доранд. хулос 30 дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст, оғоли калон ва дар ҳавлӣ об дорад. нархаш $160,000 арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. ҳардуи ҳамин хона, яъне хонаи рақами 6 ва 7 аз як одамай. тамошобинони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 29 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. ремонташ ростигап миёна мебошад дар доми открытый лестница дар наздикии детсад ва мактаб. нархаш 230,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. дар 103 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 33 микрорайон, доми 73 дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 180,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, ду хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Гулистон. нархаш 280,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 102 микрорайон. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш $35,000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. кухни гарнитур, шифонер, кухни уголок, ду парда, стиральный автомат, телевизор, кондитсионер, термос, холодильник, плита, хулос ҳамаи чиз меистад. марҳамат тамошобинони азиз, ва донем ки дар 102 микрорайон мутаассифона ду хонага бо нархи 250-260,000 сомонӣ қариб ки нест. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, як хонага бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. ремонташ ростигап аз миёнарам поёнтар мебошад. дар маркази шаҳр ҷойгир аст. пеши телеком, театр, тагидо магазини баҳо мебошад. банк, мактаб, литсей, супермаркети ёвар ҳама дар наздикиш. ду балкон дорад. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 175,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ду хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад. дар назди бозори Нихӣ ҷойгир аст. доми нав ва туалет ваннаш алоҳида мебошад. ду хонаи калон дорад. калидори дароз, кухнии калон дорад. беҳуда занг назанед, савдо намешавад. срочна фурӯшӣ ҳаст. 250,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ, шумояро метавонем ба ҳазур ба ду хонага табдил тиҳем дар 12-умо шонаи бинои новостройка. хона беремон мебошад. коробка айни ҳол сохтмони бино рафтааст. дар якумо шона қарор дорад.
яъне ки меша гуфта катлабанай. сохмон охири соли 2023 яъне тақрибан 2 сол пас буд мешавад. ҷойгири аз арқара боло рӯ парои кохи борбадхай ҷош ҷои бениҳоят зуд мебошад. 3 талиф дорад. нархаш 244 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад ва мутаассифона ин яке аз арзонтарин хона дар ҳамин территория ба ҳисоб меравад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб як хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои Новостройка. хона ремонт дорад, ремонташ хуб мебошад бо кондитсионер. нархаш 150 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. хона аз 3 ҳуҷра иборат аст. 4 сотиқ замин. суроға Фазлиддин Муҳаммадиев 3/3. рӯ ба рӯи паспортни стол. ҷои нағз барои магазин ё аптека сохтан. нархаш 195 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калом дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кори шумо да худо нигаҳбонтон бошад.